Салом ба ҳама тамошобинони барномаи Дарвеш ва салом ба ҳама мардуми форсизабон Тоҷикистону Афғонистону Эрон. Ба ҳамаи шумо салом. Якчанд вақт боз дар сомонаҳои интернетӣ, дар TikTok, дар Instagram, дар YouTube видеоҳо паҳн шудааст, ки гӯё ки чакан ин моли мардуми узбекзабон аст. Не, ин дуруст нест, ин хато аст. Албатта хато аст. Чунки чакан аз қадим ин яке аз қадимтарин духти сӯзании халқи тоҷик буд. Ва ман тасмим гирифтам, ки як барномаи кӯтоҳ дар бораи пайдоиши чакан ва дар бораи таърихи чакан чӣ хел пайдо шуд ва кай пайдо шуд ва соли кай дар ЮНЕСКО қайд карда шуд, барои шумо маълумот додам. Дӯстони азиз, каме реклама мешавад ҳозир. Баъд аз реклама барнома давом дорад. салом ба ҳамаи шумо, ба маззахӯракони Сорпитса. Нафароне ки намедонистанд, Сорпитса барои худаш приложение дорад. Приложение Сорпитсаро шумо метавонед скачат кунед аз Google Play ё ин ки App Store. Аз приложение Сорпитса питса заказ кардан хеле осон ва қулай. Дар приложение интихоби питса ва интихоби нӯшокиҳо хеле зиёд. Инро фаромӯш накунем ба маззахӯракони азиз. Ҳангоме ки шумо аз приложение питса заказ мекунед, бонусҳо ҷамъ мешаванд. шумо бо ин бонусҳо метавонед ки дубора себора питсаҳои дӯстдоштаи худтона заказ кунед. Як хушхабар ба ҳамон нафароне ки бе приложение питса заказ кардагӣ ҳастанд, ҳангоме ки шумо приложениеро скачат мекунед, вақти регистратсия кардан шуморо сюрприз интизор аст. ҳамаи баллҳои ҷамъшудаи шумо аллакай дар приложение ҷойгир ҳастанд. Инро фаромӯш накунед дӯстони азиз. Сорпитса ин аввалин онлайн питсерияе ки дар Тоҷикистон мебошад. Чакан чист? Чакан яке аз қадимтарин ва аслии гулдозии тоҷикӣ, духтани суннатӣ, ороишӣ халқҳои Осиёи Марказӣ мебошад. Дар Тоҷикистон чаканро на танҳо ҳунар, балки рамзи фарҳангӣ, ҳимояти миллӣ низ меноманд. Намунаи чакан решаҳои пайдоиши он ба давраҳои пеш аз ислом, замони Зардуштӣ бармегардад. Нишонаҳое ки дар чакан истифода мешаванд ба эътиқоди қадимӣ, рамзҳои офтоб, замин, об ва ҳосилхезӣ иртибот дорад. махсусан дар вилоятҳои Хатлон, Ҳисор, Бадахшон, Зарафшон ва Рашт маъмул аст. ҳар як минтақа унсурҳои беназир ва усулҳои гулдозии худро дорад. дӯстони азиз, фарҳанг ин ҳастии миллат аст. ҳар як марди тоҷик ва ҳар як ҷавони тоҷик, ҳар як тоҷикзабон бояд аз фарҳанги худ, аз миллати худ, аз расму оини худ бояд ҳимоя кунад ҳамеша. Агар насли наврас, насли ҷавон агар аз фарҳанги худ, аз мероси худ, аз таърихи худ ҳимоя накунад, халқи бегона фарҳанги тара айхид мекунанд, моли тара айхид мекунанд, забони тара айхид мекунанд, фарҳанги тара поймол мекунанд ва ба расму оини ту даст мезананд. барои ҳамин бояд ҳар як ҷавони тоҷик фарҳанги худша ҳимоя кунад. барои ҳамин ман тасмим гирифтам, ки ҳамин навора пешкаши шумо кунам. Чакан дар замони шӯравӣ ҳамчун санъати миллии Тоҷикистон эътироф шуда буд. Чаканро дар намоишгоҳҳо ва намоишҳои мод, театр ва кино намоиш медоданд. имрӯз чакан як унсури мод, санъат ва фарҳанг аст. соли 2018 ЮНЕСКО чаканро
ба феҳристи меросҳои фарҳангӣ, ғайримоддӣ ва шариат шомил кард. тамошобинони азиз, барномаи имрӯзаи ман як миллатро пас задан ва миллати худро боло бардоштан нест. Ман якчанд вақт боз дар сомонаҳои интернет мебинам, ки фарҳанги мара аз худшон мекунанд. Ин ба ман хела сахт мерасад. Барои ҳамин ман тасмим гирифтам ба ҳама тамошобинон, ба ҳама халқи тоҷики худ ва ба халқи бегона бирасонам, ки чакан ин моли мардуми тоҷик аст ва моли мардуми тоҷик мемонад. Чакан на танҳо ороиш, балки забони рамзҳост, ки тавассути он урфу одат ва расму оин интиқол меёбанд. ҳар як нақшу нигор дар чакан ин мазмуни худро дорад, забони худро дорад. рамзи офтоб дар чакан ин ҳаёт, рамзи гул дар чакан ин ҳосилхезӣ, зебоии занон, рамзи баргу шохаҳо дар чакан нашу намо, умри ҷовидона, рамзи қатра ва об дар чакан ин покӣ, фаровонӣ. дӯстони азиз, агар барнома ба шумо маъқул шуда бошад, лайк мондан, комментария навистан ва ҳамин видеоро падилит кардан фаромӯш накунед. Чунки ҳар як лайки шумо, ҳар як комментарияи шумо ба ман ин муҳим аст. Чунки вақте ки шумо лайк мемонед, комментария менависед, видеоро падилит мекунед, илҳом пайдо мешавад, ки видеоҳои нава тез бирояд. барои ҳамин ман ба дастгирии шумо ниёз дорам. хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда. фаромӯш накунам, агар барнома ба шумо писанд ки бошад, дар комментария нависен барномаҳои ояндаро дар бораи кадом қаҳрамонони тоҷик ва дар бораи кадом таърих, дар бораи кадом қаҳрамони тоҷик видео кунем. хайр дӯстони азиз, то барномаҳои оянда.